ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ зертобе ё худ сохтор дар конфедератсияи футболи осиё ба ҳисоб меравад ки фаъолияти футболро дар минтақаи осиёи марказӣ идора мекунад. ин ниҳод аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ шурӯъ аз соли 2015 барои рушди бемайлони футболи минтақа фароҳам овардани шароити мусоид ва баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дар миёни кишварҳои тоҷикистон, афғонистон, қирғизистон, узбекистон, туркманистон ва эрон мусоидат менамояд. дар конгресси навбатии кафа ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид, якчанд масъалаҳои муҳими фаъолияти созмон баррасӣ шуд. бахусус рӯзномаи асосии ҷаласа интихоби президенти нави ин созмон ба ҳисоб мерафт. аз соли 2018 то ин муддат роҳбарии ассотсиатсияро ноиби президенти федератсияи футболи узбекистон Умед Аҳмадҷонов ба зимма дошт. бо дар назардошти талошу заҳматҳои пайвастаи президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рушди футбол, мавсӯъ ҳамчун шахси арзанда миёни номзадҳо якдилона овози бештар гирифта, президенти нави ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ барои солҳои 2019-2023 интихоб гардид. зимни суханронии худ президенти федератсияи футболи тоҷикистон ва ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз кишварҳои узви ташкилот барои боварӣ ва дастгирӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, онҳоро ба ҳамкории судманду мақсаднок баҳри рушди минбаъдаи футбол дар минтақа даъват намуданд. бо мақсади таъмин намудани рушди босуръати футбол дар мамлакат, инчунин аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои бузурги ватанию хориҷӣ ҳамаҷониба дастгирӣ ёфтани ин соҳа пешниҳод гардид, ки қароргоҳи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ташкил карда шавад. дар конгресс намояндагони ин ниҳоди идоракунандаи футбол пойтахти тоҷикистон шаҳри душанберо қароргоҳи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ интихоб карданд. мавриди зикр аст, ки ин аввалин ташкилоти байналмилалие маҳсуб меёбад, ки маркази асосии он дар пойтахти кишвари мо шаҳри душанбе ҷойгир шудааст. ҳамзамон зимни ҷаласа намояндагони конфедератсияи футболи осиё ба сухан баромада оид ба фаъолияти ассотсиатсия ба нақшаи дурнамои соҳа ибрози назар намуданд. воҳид карданӣ бо итминон баён намуд, ки интихоб гардидани Рустами Эмомалӣ ба ҳайси президенти ассотсиатсия барои кишварҳои аъзо заминаҳои бештари рушди футболро ба вуҷуд меоварад. ҳамзамон дар асоси овоздиҳӣ намояндаи қирғизистон Достонбек Кононбеков ба ҳайси ноиби якум ва Арслан Айназаров аз Туркманистон ба ҳайси ноиби президенти ассотсиатсияи футболи осиё интихоб гардиданд. дар конгресси мазкур якчанд масъалаҳои дигар мавриди назари мутахассисон қарор гирифт. ҳамчунин дар натиҷаи овоздиҳӣ Канатбек Маматов аз ҷумҳурии Қирғизистон ба ҳайси намояндаи осиёи марказӣ ва ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар кумитаи иҷроияи конфедератсияи футболи осиё интихоб гардид. тоҷикистон аз зумраи кишварҳоест ки дар он футбол бо суръати баланд рушд карда истодааст ва ин албатта бо шарофати Рустам Эмомалӣ аст. чуноне ки медонем, федератсияи футболи тоҷикистон иншооти нави варзишӣ барои кӯдакону наврасон сохта мавриди истифода қарор медиҳад ва махсус бояд қайд кард, ки барои рушду ривоҷи футбол худи ҳукумати тоҷикистон ҳавасманд аст. аз ин лиҳоз ба созмонҳои футболӣ онҳо имтиёзҳои зиёд медиҳанд. ин имконияти баргузор кардани чорабиниҳои байналмилалиро фароҳам меорад. Champions now, and this might happen hopefully in the future for